дар ин видео репортаж дар бораи ҳаёти пасти ҷугиҳо яъне ки сигандҳо дар Румыния мешавад. онҳо дар як рӯз ҳамагӣ 3 евро дар зиндагии худашон масраф мекарданд. пасттарин зиндагиро дар ҳудуди аврупо ин халқи сигандҳо доштанд. онҳо қариб ки умуман мактаб намехонанд кӯдакҳояшон ва анқариб бесавод ҳастанд ва хело барвақт онҳо ба шавҳар ва ба оиладор мешаванд ва бисёр зиндагии паст доранд. хонаҳои кучманчигӣ бар ин зиндагӣ мекунанд. барои ҳамаи инро фаҳмидан бо мо бошед, лайк, подписатсия ва комментария гузоред. барои ҳамаи инро пурра фаҳмидан давоми видеоро тамошо кунед. камбизоат ва умед дар деҳаҳои Румыния. кӯдаконе ки ба мактаб намераванд ва оилаҳое ки дар хонаҳои фарсуда беобу барқ рӯзе бо 3 евро зиндагӣ мекунанд. ин воқеияти ҳаррӯзаи ҳазорон лӯлиҳо яъне ки сигандҳо дар Румыния аст. то кунун кӯдакони манотиқи рӯстоӣ бештар қурбонии фақирӣ ва ваҳшиёнати ин кишвари узви Иттиҳоди Аврупоӣ ҳастанд. онҳо маҷбуранд ки бо нигоҳубини бародарони хурдсол ё дар саҳро кор кунанд. мактабҳои холӣ, кам кам одамон дар бораи таълим ёд доранд. вазъият чунин аст. дар соли 2013 тибқи маълумоти ЮНИСЕФ 12.2% кӯдакон тамоман ба хондан нагузаштанд ва ё мактабҳои ибтидоиро тарк карданд. ин рақамҳо нисбат ба соли 2009 2 баробар афзоиш ёфтааст. бачаҳои сигандҳо, хусусан духтарон, баҳои ин аҳволро дар ҳудуди на ин ки Румыния, тамоми дунё мепардозанд. чӣ тавр бо 3.5 евро дар як рӯз зиндагӣ мекунанд ин аҳолии қишри ҷомеаи Румыния? аҳолии Румыния аз 1.5 то 2 миллион нафар тахмин зада мешавад. тибқи як таҳқиқоти Бонки ҷаҳонӣ, нисфи онҳо бо камтар аз 3.3 евро дар як рӯз зиндагӣ мекунанд. дар визуриесте ки дар 40 километрии Бухарест воқеъ аст, Чонела ном зани лӯлӣ дар хонаи хурди вайронае зиндагӣ мекунад ки оби нӯшокӣ ва гармӣ надорад. бом аз панелҳои пластикӣ дар рӯи замин, матрасҳо. вай 38 сол дорад, 11 фарзанд дорад ва табассумаш аз набудани чанд дандон дарак медиҳад. ҳангоме ки ҳамсояҳо ба меҳмонии ғайриоддӣ кунҷкоб ҳастанд, Ҷонела мефаҳмонад ки хонаи ӯ ба зудӣ таъмир карда хоҳад шуд. дар миёни ҳамаи лӯлиҳо ки дар ин ҷо зиндагӣ мекунанд, 37% синнашон то 15 сола аст ва маҳз ҳамин ҷомеа чизе ҷуз ояндаи кишвар нест, ки бо мушкилии пиршавии аҳолӣ рӯбарӯ аст. Бонки ҷаҳонӣ тахмин мезанад, ки кафолат додани ҳамон имконоти касбӣ барои лӯлиҳо метавонад ба иқтисоди кишвар дар як сол аз 887 то 2.9 миллиард евро фоида расонад. аз абтикор, ҳукумати Румыния ҳақиқатан ният дорад, ки ин роҳро инкишоф диҳад. дар аввали моҳи январ нақшаи стратегии рушд то соли 2020 барои ҳамгироии лӯлиҳо қабул шуд, ки хараҷоти татбиқи он 100 миллион евро арзёбӣ мешавад. ҳоло дида мешавад, ки онҳо дар кишваре ки дар чанголи фасод ғутта задааст, чӣ гуна ин маблағ ва бо кадом мақсадҳо истифода мешавад. Иттиҳодияи Аврупо аллакай барои ҳамагироии лӯлиҳо дар дохили кишвари узв Иттиҳодияи Аврупо аз ҷумла Румыния чанд миллиард маблағ ҷудо кардааст. вале ин маблағҳо масъалаҳои ва заёҳои гуногун чанд фоизашон гузаронида нашудааст. дар умум дар ҳудуди Аврупо чӣ қадар сигандҳо ва дар кадом кишварҳо зиндагӣ мекунанд барои шумо меорам. дар Болгария 9.94%, Македония 9.56% аҳолиро сигандҳо ташкил медиҳад. Словакия 9.2%, Румыния 8.63%, Сербия 8%, Венгрия 8%, Турция 4%, Албания 3.59%, Черногория 3%, Косово 2%, Чехия 2%, Испания 1.63%, Босния 1.54%, Хорватия 0.79%,
фоизи аҳолиро сиганҳо ташкил медиҳанд. Дар Франсия 62%, Россия 0,58%, Украина 0,57%, Португалия 0,49%, Швейтсария 0,38%, Великобритания 0,36%, Италия 0,25% ва дар Германия 0,13% аҳолии ин кишварҳоро халқи лулӣ яъне ки сигандҳо ташкил медоданд. бо вуҷуди ин ҷомеаи ҷугиҳо низ масъулияти худро барои рӯйдод ва дӯш доранд. онҳо ба бисёри иттиҳодияҳо тақсим шудааст ва шунидани овози ягонаи онҳо хеле душвор аст. илова бар ин, ҳамаи романҳо ба таҳияи программаҳои конкретӣ муносибатҳои хуб доранд. ҷомеаи ҷугиҳо хеле гуногун аст ва таваҷҷӯҳ ба баъзе масъалаҳо танҳо барои молидани намак ва захм мусоидат мекунад. ин аксе ки айни ҳол дар экранҳои телефонҳои шумо намудор аст, сигандҳои Тоҷикистон мебошанд ва ана ин аксҳое ки шумо айни ҳол дида истодаест аз Самарқанд бардошта шудааст, яъне ки ҷугиҳо сигандҳои Узбекистон мебошанд ки дар экранҳои шумо чӣ намудор ҳастанд. шумо метавонед фарқият тавозуни онҳоро дар комментария нависед ва наздикии онҳоро ки онҳо ба якдигар чӣ шабоҳат доранд. ин аксҳое ки айни ҳол шумо мебинед сигандҳое ки дар ҳудуди Румения зиндагӣ мекунанд бардошта шудааст. айнан ана ҳамин хел шаклу ҳоло дар ҳамин соли 2022 ҳамин гуна либоспӯшиҳо доранд ки дар Румения зиндагӣ мекунанд. шумо дар бораи ҳамаи инҳо фикру ақидаҳои худатонро комментария ва нависед. ба маълумоти шумо мерасонем ки ин фотоҳо яъне ки расмҳо аз Википедия, сомонаҳои дақиқ санҷидашудаҳои саҳфаҳои интернетӣ, таърих ва рӯзмарраи дар бораи фарҳанги ҳамин сигандҳо ки нақл мекунад барои шумо бардошта шудааст ва дар намоиш барои шумо гузошта шудааст ки шумо айнан бубинед ки онҳо ба чӣ ҳол ва зиндагӣ дар ҳудуди Румения доранд ва ба сар мебаранд. давоми видео барои шумо якчанд далелҳои ғайричашмдош дар бораи ҳаёти сигандҳоро бароятон меорам, то ки шумо бубинед онҳо чӣ гуна қавму ва миллат ҳастанд. дар ҳамаи давру замон ба ҷугиҳо бо эҳтиром ва нописандӣ муносибат мекарданд, зеро онҳо бо маҳорати дуздӣ ва гипноз машҳуранд. аз фарҳанги расму русуми ин мардум ошно набошед. ҳам аниқ медонед ки онҳо мардуми бодиянишин яъне ки кӯчманчӣ ҳастанд ва ҷинсҳо дар тахмин беҳтаринанд. оё медонед ки либоси машҳури миллии сигандҳо дар асри 19 ихтироъ шудааст ки ҷинсҳои маъруфтарин ва дар байни намояндагони ин халқ олимони оҳангсоз, коргардонҳо, футболбозон, муаррихон, сиёсатмадорон, рӯҳониён ҳастанд ё не? бо мо бошед. дар давоми видео барои ин шумо нақл мекунам. ман як чизи дигарро барои ин пеш аз ин гуфтаҳо мехоҳам ба шумо гӯям ки ин видеое ки шумо дар инҷо дида истодаед ин ба осонӣ ба дасти мо наомадааст ва тӯли 6 моҳ мо инро тарҳрезӣ кардем, ин наворҳоро барои шумо ҷамъоварӣ кардем ва айнан ана ҳамин хонаҳои кӯчманчун, ҳамин деҳаеро ки сиёнка кардем, мо бо чӣ азобҳо ҳаминро сиёнка кардем. қариб ки телефонҳои моро аз дастамон гирифта шикастанд, вале мо барои шумо бинандагон ҳамин чизро бардоштем, то ки шумо бубинед ки ҳаёти ин мардум чӣ гуна аст. дар ҳоли ҳозир лӯлиҳо аксаран тарзи зиндагии бодиянишиниро тарк мекунанд. танҳо тақрибан 1% ҷугиҳои аврупоӣ то ҳол аз як ҷо ба ҷои дигар мекӯчанд. дуюм маълумот: ҷолибтарин мафҳум дар фарҳанги ин мардум бо истилоҳ палидӣ аст. бо ин калимаи ҷинсҳои қисми поёнии бадани занро меноманд. дигар маълумот: хӯроки ғайриоддӣ ва маъмултарини ҷугиҳо ин хорпуштак аст ки ин ба қавле омадааст ки вақте ки онҳо дар ҷангалҳо зиндагӣ мекарданд, шояд аз он ҷо омадааст ки онҳо сайтҳои худро шикор мекарданд. маълумоти дигар: дар рӯзҳои ид лаҳзаҳои дидани сиганҳои мастӣ ниҳоят мушкил мешавад. онҳо дар рӯзҳои идашон кӯшиш мекунанд ки бисёр нанӯшанд. дар байни лӯлиҳо парастиши кӯдакон ба ҳадде паҳн шудааст ки фарзандхонӣ барои онҳо як кори маъмулист. дигар маълумот: чизҳои ҷугиён фавтида ё он чи пеш аз маргашон ламс кардааст, чиркин дониста шуда бо ӯ дар қабр дафн карда мешавад. ҳамон ҳикояи ба чизҳои зани меҳнати онҳо бояд нобуд карда шаванд, ҳол он ки инро на танҳо бо дину оини мардум, балки аз
ҷиҳати ҳолати санитарӣ ҳам шарҳ додан мумкин аст. маълумоти дигар: доманҳои маъруф бо доманҳои сиганҳо дар бораи зиндагии камбағалонашон содда шарҳ медиҳанд. ҳамин вақте ки домани юбка тамоман фарсуда шуд, зан онро бурида аз куртаҳои кӯҳнаи дигар порча гирифта, яъне ки онро поргӣ мекунад. маълумоти дигар: бисёр лӯлиҳо бокираҳоро ба занӣ мегиранд. аз рӯи одати қадима пас аз шаби арӯсӣ ба меҳмонӣ варақи хунинӣ нишон медиҳанд. пас аз тӯй одатан навхонадорон бо аҳли оилаашон дар хонаи домод зиндагӣ мекунанд. дигар маълумот: олимон бар ин боваранд, ки иллати аслии ишқи қавии ҷугиҳо ба ҷавоҳирот тиллои суғурта аз фақр дар сурати талоқ аст. агар шавҳар ӯро аз хона пеш кунаду пул надиҳад, гӯшвору ҳалқаҳо ба кор меоянд. баъзе лӯлиҳо асосҳои гипнозро медонанд ва ин донишро барои бой шудан ва фиреб додан истифода мебаранд. аз ин рӯ тавсия медиҳем, ки ҳангоми суҳбат ё вохӯрӣ бо чашмони онҳо чӣ нигоҳ накунед. маънии калимаи циганҳо. цуганҳо як истилоҳи дастаҷамъӣ аст, ки ба славянҳо, қавқозҳо, скандинавҳо ё испаниҳо монанд аст. циганҳо якчанд даҳҳо миллатҳоро дар бар мегиранд. маълумоти дигар: дар асрҳои миёна ҷугиҳо низ мисли яҳудиён ба одамхӯрӣ муттаҳам мешуданд. либоси машҳури миллии ҷинсӣ дар асри 19 ихтироъ шудааст. циганҳо дар машҳуранд. бо вуҷуди ин онҳо дар замонҳои гуногун дар артишҳои олмон ва русия, шветсия ва дигар давлатҳо чӣ хизмат карданд. дар байни циганҳо намояндагони олимон, нависандагон, шоирон, бастакорон, навозандагон, футболбозон, муаррихон ҳастанд. баъзеҳо бештар маъруфанд, масалан Мариска Верес, Ионка ва дигароне доранд, ки зиёд маъруф ҳастанд. хуб, ин маълумотҳое буд, ки ба саҳми шумо расониндум. дар канали мо обуна шавед, падилитсия кунед ва фикру ақидаҳои худатонро нависед. интизор бошед то видеоҳои нав барои шумо созем. саломат бошед. лайка фаромӯш накунед.